ассалому алайкум дӯстони азиз, мардуми ютуб, подписчикои муҳтарам, ҳама каса хубаен? Тинҷаен, саломатӣ хубай? Насрину созаем. Числа 24 июн 2025 сол. Канали Саудо ТВ дар хизмати шумо. Барои реклама рақамҳоро мегзорам. Хона, замин, мошин, квартира, техника, аппарат, ягон компания чизе барои фурӯши реклама бошад, дар WhatsApp рой кунед. мо реклама карда фурӯшта мегзорем. ирӯза наворда 11 дона хона. хонаҳои кредит, тариқи қарзам дорем. хонаҳои назди ҳавлигӣ, квартираҳои фурӯшӣ, ирӯза навор аз якчанд гӯша ва канори Тоҷикистон навор кардем баҳри шумо. дар рафти тамошои навор лайкото намонед. дар канал обуна шем, подписатся кунед. канали Саудо ТВ канали пешина ҳай бачаҳо. ҳар рӯза хона, замин, квартира навор мекунам. дӯстони азиз, касоне ки дар Москва или Московский област кор фаъолият мекунанд ва хоҳиши бор равон кардан ба ватан дорен, ширкати грузопирёзки Акаи Нозима тавсият метем ки пашти ҳар ҳафта боршон ба Туркистон мерасад. тӯли якчанд солае ки оиди ҳамин система кор фаъолият мекунанд. мақсад ба дили пур аз номи канали ютуби Саудо ТВ занг занед. борои шумо аз 100 кило зиёд боша, агар омада худшон бортона мегиранд, прямои Туркистон баранд. бор бурда мешавад ба Душанбе, Ваҳдат, Регар, Ҳисор, Шаҳри Нав, Восе, Кӯлоб, Фарҳор, Ҳамадонӣ ва дигар ҷои Туркистон хулас боршон мерасад. ҳар ҳафта пашти боршон Туркистон баробар азиз, аз номи канали мо занг занед. беҳтарин ширкат, ширкати боварнок, ширкати Акаи Нозим. марамат, срочна боротона занг дада рой кунед бародар азиз. ассалому алайкум дӯстони азиз, марамат, фурӯши дарвозаҳо дар ноҳияи Восе. дастафкашон бесплатни дӯстон. ба тамоми шаҳру ноҳияҳо дастафка доранд. аммо ноҳияҳое ки дурдастанд, ӯ тарафо хай маслиҳат мекунен, ҳаққи дастафка мегирав. дохили ноҳияи Восе, Кӯлоб, Фархор, Данғара, ин тарафо дӯстон бесплатни дастафка доранд. марамат, занг занед. любой маркаи дарвозаҳо дорад дӯстон. метавонед заказ кунед, подзаказ ҳам тайёр мекунанд, яъне ки тайёрошам ҳастай худотон муроҷиат бикунед бача азиз. нарх навои дарвозаҳо аз 3,500 сум сар мешавад то 10-15 ҳазор сомонӣ. аз ҷумла ҳалонҷикаам тайёр мекунанд. барои болои дарвозаҳо хеле тайёр мекунанд бача азиз. хоб металлои дарвозаҳо аз 0,8 сар карда то 1,8 ҳастад дӯстон азиз. худотон боз оиди ҳамин дарвозаҳо, оиди маслиҳати нарх наво ва заказ кардан метавонед дар рақамҳои зери видео буда, яке дар рӯи видео мемонем, муроҷиат бикунед бача азиз. рақамашон мегзорем. аз номи канали ютуби Саудо ТВ занг бизанем бачаҳои азиз. вақте ки дарвозаро заказ мекунем бардор азиз, байни 8-10 рӯза шумода тайёр карда то ҷое ки лозим астай бурда мерасонанд. марамат, аз номи канали ютуби Саудо ТВ дарвозаҳоро заказ кунед. дарвозаҳои босифат, дарвозаҳои Акаи зиёратшо дар ноҳияи Восе дӯстон азиз. мега ки шахсият мода муроҷиат кард. ассалому алайкум дӯстони азиз биген мега ака. мода хона дар кораи аз Ваҳдат аз дарвозаи Ромид боло бошанд. нарх аз 250 то 350 ҳазор сомон мегирем. ҳозирашта ман дар дастум 200 ҳазор сомон дорам. боқӣ мондаша маслиҳат мекунем, ҳар моҳа метием. дар WhatsApp мон кадомитон ки дорен занг бизанен. бо эҳтиром, хонахар. дӯстони азиз, нафарое ки ба арзиши ҳамин қасума ай ҳамин ҷо хона дорен, марҳамат, занг бизанен. мегзарем ба аввалин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ дар ноҳияи Муъминобод, болои Говбозор, мол бозор. 3 дар хона бо калидор, веранд, баня дар дарунаш. дарун полни андова кардагӣ, берун шикатур кардагӣ. хона дар ҳолати коробка, срочна сум дар корай. нархша касоне ки хоҳиши харидорӣ кардан дорен, ай ноҳияи Ҳамадонӣ, бахшиш аз ноҳияи Муъминобод, нарх бо маслиҳат. WhatsApp ёки дастӣ мегзорем, занг бизанен. аз номи канали мо Саудо ТВ дӯстон азиз. наворда лайкора монен, дар канал подписатся кунед. И ака мега ассалому алайкум
ду комната ай ваҳдат дар курай арзонтар. Бачаҳои ваҳдат дошта бошен, рӯй кунед, ман реклама кунам, фурӯхта битам. Мегзарем ба дуюмин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ ҳастае ки назди ҳавлигӣ дар шаҳри Ҳисор, шаҳраки Шарора. мо комментария кардем, бачаҳо бисёр рӯй кардан, ана ки мо наворш мекунем, тамошо кунем. одамое ки комментария кардем ку тамошо кеста бошин, агар бинен ака. шаҳри Ҳисор, шаҳраки Шарора, маҳаллаи Сино, 440 000, сехонага масоати 4 сотих замин. Сино, маҳаллаи Сино, хонаи 22, сехонаи 5x3, меҳмонхона дора, адени коридор дора, 2x3 коридор, кухни, баня, кладовка, ошхона, аловхона, ҳоҷатхона дора, обсвет дора, наздикишта 2 мактаб, 2 балниса, 3 масҷид, 1 таш ҷумъахонӣ, 2 таш панҷвақта, аптека ҳастай дӯстон азиз. хона нав кардагиай, хулас масъалаи ҳуҷҷату, техпаспорт, сертификат, лоиҳа, хулас ҳамаш ҳастай 100% кардагием. нарх 440 000 сомонӣ. марҳамат дӯстон, худотон боз маълумоти пураша занг занен, бигем ки мо аз канали Саудо ТВ тамошо кардем. оиди хонатон 440 000 сомонӣ, ҷои беҳтарин, ҷои обод бачаҳои азиз. анаи акаи Бобоҷон Валиев комментария кардае ки ассалому алайкум бародар, мада аз ноҳияи Восе, деҳаи Чорбоғ, деҳаи Эмомалӣ, хона ё замин дар курай агар боша монед, пешакӣ раҳмат. бачакое ки аз ноҳияи Восе замин хона дорен, дар WhatsApp ма рӯй кунен, ҳамин шахсият ждаттон мекунам, ма рекламаш кунам, фурӯшта гузорем бачаҳо. комментария кунем бачаҳо, аз куҷо то чанд сума хона, замин дар кор, коммент кунем, худо хоҳад мо навориш мекунем. оиди ҳамин хона 440 та. боз маълумоти пураша аз номи канали мо Саудо ТВ занг занед. лайкора монем бачаҳо, меҳнатора қадр кунем, павраз ки далчи тамошо кунем. аппарати фурӯшӣ сезони кор ки ҳастай, як то аппарат равон кардан эълонтон мекунем, тамошо кунем. аппарати фурӯшӣ дар ноҳияи Рӯдакӣ, нархи 16 000 сомон, ба солярка кор мекуна, ду намуди ғишт мебарора, размери 24x12 ва размери 30x15, яъне ки ғишт мебарора метия. сабаби савдо кардан дар чи ай? ҳамин ака мега ки ида ака 2 нафар ё ки 3 нафар одам дар кор ки кор куна, ма худам тоқа ки ҳастам, ба ҳам хотир одам дар кор ай, одам ки нест, Россия мера мега. худам амира ма 30 000 сомон харидам, не ки 16 000 метмаш. кадумитон мехарен? рақамҳои дастӣ, рақамҳои WhatsApp мегзорем, занг занен. расход 1 литрш, дар 1 литр солярка 1 соат кор мекуна бачо. алиш намешава, аппарата мо 30 та харидем, 16 та мефурӯшем. сабаби савдо кардан одам надорем, мерем Россия кор мекунем. кадуме ки мехара, бурд мекуна. дӯстон азиз, мардами YouTube, подписчикои муҳтарам, одамое ки ҳавасманд ба ҳамхелӣ кору дорен, ина марамат ба дили пир аз номи канали ма занг занед, иншоалло баракат меёбем бачо азиз. акада занг занед. мегзарем ба сеюмин квартираи фурӯшӣ. квартираҳое ки тариқи қарз ҳам ҳастай, мо дароӣ мекунам, мо мебинем бачо азиз. квартираи фурӯшӣ дар ноҳияи Рӯдакӣ, аслан квартираҳои фурӯшӣ бигем мешава, квартираҳои фурӯшӣ. нарх 1 метри квадратӣ 430 $. ҳамин доме ки мебинен дар ҳаминҷа қарор дора бардор азиз. маркази район, маҳаллаи Бустон. корҳои сохтмонӣ рафта истодааст. кредит дода мешава. пешпардохт 100 000 сомон қабул мекунем, боқимонда сум кредит бефоиз то 15 моҳа метавонанд сипоранд. обсвет доимӣ, мактаб, садик, масҷид, хулас ҷои ободай. аз номи канали мо Саудо ТВ занг занен. нашоти ҳамин дом, нашоти ҳамин хона ва нашоти хонаҳои дига ҳам дӯстон, якчанд вариантҳои фурӯшӣ доранд. рақамҳои дастӣ ахириш 0291 ё ки WhatsApp 7246 та занг занен, бигем ки чӣ вариантҳои хонаҳои фурӯшӣ дорӣ, ака худаш мефаҳмонатон. ба ҳаматон, яъне ки барори кор бачаҳо успеҳ кунен, шанса аз даст надиҳед дӯстон азиз. мегзарем ба чорумин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ ҳастае ки дар ноҳияи Рӯдакӣ, 4 ҳуҷрага, масоати 8 сотих замин. ҳавли 8 сотиха дорои 4 комната,
خب تمامی حجت ها هسته همین حالت کردگی نرخش 230,000 سومانی میگه. در 230,000 سومان همین را میتونین دوستان بخرین. خداتان باز معلوماتی پرشه میتونین زنگ بزنین. میگه که اکای رحمدین خلوف سلام سعودو تیوی با مرا از ماشین بزرگ 2 سوتیق زمین نمیابین، یعنی که یابین. میگه آدمایی که از ماشین بزرگ زمینای فروشی دارین واتساپ ما در اولی نوار موندگی روی کنیم و رکلام کنیم. همین آدمای زمین خر شما دا زنگ بزنن بچه عزیز. فقط گفتم که کامنتار یکنین. کامنت ها به حد بسیار های ما همو بعضیش هم میگیریم، بسیارش هم مونده نمیتونیم بچه ها. اویدی خانه باشه خداتون زنگ زنین. 230,000 واتساپشون 4315 های از نامی کانالی ما سعودو تیوی زنگ زنین. لایکاتون همه وقت مونین. میگذاریم با پنجمین خانه فروشی. خانه فروشی نزدی حولگی است که جایی ده که او باشه که دوستان عزیز. اگر تو یعنی که محصولات زیادتر میشه. خانه در ناحیه یوان، مردمی سربلند یوانی بستانی، دهه گلدره، همه گل کاریان یکنین. گردی خانه محکم، دروازه چسباندگی ریمونتو بهترین. میدونین زندگی میکنین. ارزانه که سعودو تیوی حرکت میکنه ارزانه شمونه. او آبی ده حولی چخیل آبادی زورم. 2 خانه کلیدور، 1 دوش، 1 حجت خانه، 5 سوتیق زمین، 2 حجرگاه. اوب هسته توی مقصد همی حالت کلگیم. تویوونه 5 سومونه تاکسی درختو همش هسته. علیش میشوه واریانت های علیشتون پیشنهاد بکنین. قبول کنیم اگر معقول کنیم اگر علیش هم میکنیم. این خانه من میگه نرخش 230,000 سومانی. واتساپ دا زنگ بزنیم بچه ها. میگذاریم به ششمین خانه فروشی. خانه فروشی است که در شهر حصار سعودو تیوی از هر یک گوشه و کناری تاجیکستان نوار میکنه. تای 50,000 پادپیس فکر نکنه همش حصار های. از لبوجا هست، ایس وسه، ایس وحدت، طرفای خوجند، بوستان، گلستان. خب هم پامیر هم هست روی میکنه بوار میکنین. خب ایس کلوب، یوون، لنسکی رایون، رگر، خلاص های همه جا هست. اویدی خونه 4 کامنته 6 سوتیقه دهه سنبوله شهر حصار 190,000 سومون نرخ در حالت کروکا. فروشی 6 سوتیق 4 در خونه کوخنی حمام در دهه سنبوله شهر حصار دا قرار دارد. معلومات برش بگیریم بچه عزیز. اکای شمسالله تشیف چی گفته ای؟ السلام علیکم. خونه زمین ای دنغره مونن میگه پیشکی رحمت برای نوارتون. بچکایی که از دنغره خونه زمین دارین روی کنین که طلباتش به حد بسیار بوده میخرن. میگذاریم به هفتمین خونه نزدی حولگی. خانه فروشی نزدی حولگی است که مساحت 5 کامنته و 5 سوتیق زمین در حالت کروکا سعودو کرده می شود. شهر ترسونزاده رگری پیشینه دهه قنبرده قرار دارد. عزیز خانه در ترسونزاده قشلاق قنبری بوده است. سراچ نه سعودو کرده می شود. حالت کروکا با خشتی پخته برداشتگی بالا محکم کردگی، یعنی که نویسچه خشرام کردگی تپه تیاره که میتونین بخرین. دل شیشه خداتون رسخود میکنین، زندگی را سر میکنین. مسئله حجت ها باشه اگر خب دکمنتوش اویدی دکمنتو در واتساپ اخیرش 5885 ده میتونین زنگ زنین. شکاتور کردگی همین حالت سراش نه 240,000 سومانی نرخی خانه دوستان. برادر عزیز نوارده حرکت که لایک رمونین در کانال سعودو تیوی پادپیس سکنین یکنین. نوارو چخیل نواروی جولی بهترین خانه ها، بهترین کوارتیر ها، زمین ها، حتی خانه های قرضم روان میکنن. فکر میکنم که نواروی بهترین های. میگذاریم به هشتمین خانه فروشی. کوارتیر فروشی بوده است که یک کوچرگه کوارتیر در 4 ماشینات 30 کوادرات متر 32 میکرورایونی شهر خوجند در قرار دارد. خوجند بستانی. خانه بعدی تعمیر همین حالت. مسئله دوش نرخی سوز نکی ای نرخای دشنبه ده کمتر ارزان ای نکی خوجندم به حد عبود ای. در نزدیکی ابو محمودی خوجندی میگه در قفوی مغوزه نبیجان تعمیر کردگی همین حالت. صاحب خانه خودم میگه واتساپ 0468
нархи квартирамон 30 квадрат дура 274,000 сомонай. шароитҳои зиндагӣ беҳад ҳамаш муҳайё шудагӣ. мехарен, зиндагиро сар мекунем бача азиз. худотон бо занг зад пурсон шед. ва дӯстон мегзарем ба нуҳумин квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ астае ки яккомната квартира 5 этаж 49 метри квадратӣ назди бозори марказӣ ноҳияи Рӯдакӣ. дӯстон ба як дона сурат қабул кардем, не ки далши гӯш кине адресро ма чӣ мегӯм. ҳозирашта 196,049 квадрата 5 этаж яккомната Душанбе Рӯдакӣ дар наздикии бозори марказӣ. сохтмон ҳамин ҳолат бинои элитаи замонавӣ аз 4 блок ва 9 ошёна иборат аст. муҳлат барои таъмир хонаҳо 2 сол пас тамом мешавад. муҳлати супоридан, яъне ки 2 сол пас меспоранд. маълумоти пураша бигирен. можад дар ҳолати коробка боша, можад ҳолати бардоштагии дом боша. худотон дар ватсапшон 67 93 метавонед дӯстон занг занед. ҳозирашта 49 квадрата 196,000 сомонӣ. ва дӯстон мегзарем ба даҳумин квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ астае ки дукомната квартира 55 метри квадратӣ дар 9 этаж. ремонти беҳтарин ремонти замонавӣ. ноҳияи Рӯдакӣ, шаҳри Душанбе. 450,000 сомон нарх пешакӣ мегем. хонаи фурӯшӣ 54,8 квадрат, яъне ки 55 квадратный метр дар повороти Ленинград, рӯ ба рӯи роҳи Калон, болои светофор, дуҳуҷрага, домои 11 ошёна дар 9 ошёна қарор дорад. дӯстон азиз, лифт дора. маршрути 41-45 ба пеши дома меравад. дӯстон ина аз дом поёна сурат гирифтан, яъне ки дар сари роҳ қарор дорад дом. нарх 450,000, боз савдои созам дора. маромат кунен, занг занен. баъдан дӯстон дар комментария нависен наворо чӣ хелай, хонаҳо арзонай, қиматай. фикрҳои шуморо мо ба назар мегирем бача азиз. мегзарем ба 11-умин квартираи фурӯшӣ имрӯзамон. квартираи фурӯшӣ астаи дукомната квартира 2 этаж 48 квадратный метр. анаи квартира дар 33 ку 33 микрорайон ҳамуҷа қарор дорад дар шаҳри Душанбе. 500,000 сомон нарх. духонага 33 квадрата, бахшиш, духонага 48 квадрата 33 микрорайони шаҳри Душанбе. дом мега 7 этажа ҳай, новостройка, хона дар 2 этаж, хона дар 2 этаж, квадрат 48 нав. бо тамоми шароитош фурӯхта мешавад дар наздикии хона, яъне гаи ҳастай ҳамуҷай тамоми хизматрасониҳо ҳаста. хулас 500,000 сум аз номи канали мо занг занед. ирӯза навор дӯстон тамом шид. чизе ки буд хоҳиш кардем, роӣ кардем, мондем. чизе комментария кардем, ҳаракат кардем, мондем бачаҳо. далши бо комментария ждат мекунем, баъдан навор мекунем. якта лайк гонен, дар канал подписатсия кунен, рақамҳои рекламаро мемонем дар аввал роӣ кунем чизе боша. зиндаву сарвалом бошед.